Ассалому алайкум ба ҳама мардуми тоҷик, ба ҳама мардуми муҳоҷир, ҳама нафарое ки канали моро дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва бовар мекунед, билет мегирен. Ҳаматонда ҳурмат, раҳмат, ай ҳамат миннатдорум бошен. Дар аэропорти Дамадедова қарор дорем. Хостем дар ҳамин мавзӯи ки чикали ки дар аввали видео навистагӣ будем ки эҳтиёт бошен. Одамое ки омадаистиян мигратсионкаи бисёр шуда транзит кардаистиян, дар ҳамин масъала гап занем ва пешай дар ҳамин мавзӯъ гап задан хостам як чиз бугум ки дар охири видео як бародарам мемонам ки мисол дар ҳамин Москва барои нафарое ки праваи тоҷикӣ доранд ёки мошин аренда гирифтаниян, видеошам мемонам ва номрошам мемонам, занг бизане, иншааллоҳ мошин бисёр дора ва метавонад ки дастрастон кунад ёки худтон мерен қатиш гап мезанед ки барои доставка барои дигараш фикр мекунем беҳтаре. Дар видео пештара ман монда будем уже се бародар гирифт ва гуфтанд ки мисол одамои надёжниян ва худчонам одамои надёжни барои рафтан барои гирифтан раванд ва сар мекунем мавзӯъра. морам ҳами саволҳои шуморо дида ки занг мезананд мепурсен ёки дар комментария менависен дар кадом мавзӯе ки бисёртар савол метен дар ҳамон масъала гап мезанем ва айни замон бигем як 20 нафар намедонам ё 30-40 нафар занг мезананд мега ака мо омадагем дар мигратсионкамон транзит кардагиам. барои ҳамаи нафарҳое ки меоянд ҳатто ҳолате буд ки худмон билети граница перескат кардан гирифтем, Армения, Турция ёки Узбекистон рафтан омадан транзитшон кардан. ҳамаи нафарҳое ки ай Тоҷикистон меоянд ёки граница перескат карданӣ мешаванд, дар вақти таможнира гузаштан, дар вақте ки мигратсионитон метиҳанд, эҳтиёт бошед. ва буд ҳолате ки як пашка гуфт ман работа кардам ва як гирифтана мада мигратсионкаи транзит додан. мисол ҳамин масъалая ҷошда ҳал кунем ки баъдан саргардон нашавем. мисол хай Москва да боша, дар Москва фуромада боше, местока информация мепурсен, мерен исправитиш мекунем. некем дар пересадка хати омада бошен, маҷбурен ки дигар шаҳр равен исправит кунем ёки ай сар граница перескат кунен. барои ҳамин дар ҳамин мавзӯъ эҳтиёт боша. аки намедонам ай кадом сабаб, шояд мигрант зиёд боша, шояд дигару дигарш ки бисёрша транзит кардаистиян ва мешавад ки дар он вақт меги ки хатогӣ шудага исправитиш мекунен. ҳамин масъалада эҳтиёт бошед. ва дар мавзӯи билетҳо камтарак ай нарх навош маълумот метиҳем тона. як дақиқа. Москва душанбе моҳи апрела дар назар дорем ки 12 то 15 ҳазор, Москва клуб 12 то 14 ҳазор, Москва хуҷанд 11 то 13 ҳазор ки компанияҳои Урала дар назар дорем. ва чикали ки худтон медонед охири вақтҳо задержкам нашидаестай, вақти соати шқати парвоз кардаестай ҳастай. мисол одамое ки мегӯянд Сомон Айр ёки Ютер ва ё қиматаранд ки Ютер 15-17 ҳазор, Сомон Айр 19-18 20 ҳазор. ва дар ҳар як число мисол занг мезанем мепурсед, иншааллоҳ ҳаракат мекунем ки ҷавоб гардонем. дар ҳар як видео номеромон дар комментария ҳастай. ва одамое ки мегӯянд мешава ки ай Москва билет бигирему, ай Тоҷикистон одам биёд, бале мешава. мо ҳам ҳамаи нафарода бигем электрони, ҳам ай тараф рафтанда мегирем, ҳам ай тараф омодаанд ки вақти регистратсия паспортшона нишон метиҳанд, мегзаранд мераванд. ай душанбе Москва ай 27 то 30 ҳазор, Кулоб Москва ай 23 то 28 ҳазор, Хуҷанд Москва ай 19 то 21 ҳазор ки фикр мекунам ай пештарада хеле хубтар шудагия ки то 40-45 ҳазор мегирифтем, ҳозир чикали ки дидем арзонтар шудагия. ва буд ҳолатҳое ки мисол бисёри вақтҳо ами саҳар мешавам мебурам, мисол мегум ки кадом аэропорт да пассажирон бисёртара, ҳамон аэропорт мерам. вақте ки занг мезане не акай Нозим астае ёки ҷиянам астае ки мисол ҳамаш отдельно номер да, отдельно WhatsApp да, отдельно барое ки успед кунанд ки звонокҳои шумо да ҷавоб диҳанд. ҳамин номерое ки 926 510 56 93 шукри Аллоҳ то ҳамин рӯза одамое ки роӣ кардагем, одамое ки мисол рейсҳошон отменид шуда ёки дигараш мисол исправитиш кардем. 5693 номерои хидмаи 100% метавонед бовар кунед. ва ин бародарам барои мо овардам ки бинен мисол ягон ҷое ба ҷояш набоша. бисёриёш мега ки мо тоқати Абдулло худаш гап назанем, бовар намекунем. беташвиш гуфтанем ки мисол хидмам ки ҷавоб натиҳам,
дар ҳамаи масъалааш беташвиш ва акам мисол худат бисёртар ҷавоб медиҳӣ. Ҳамаи чӣ саволо метиҳам? این مسئله گرانسا پریسکات کردن دادن معلومات برای بلیت نرخ نو کردن که مثال اگه ترکیه پیش میگرفتیم در چند ویدیو من گفتم حاضر نیوریان چیدگیای قیمت چیدگیای ارمنیا یا که ازبکستان که این شهرها دا برای گرانسا پریسکات کردن ما هم نگاه میکنیم که کمپانیاش که در حالت اتمن نشیدن دستروشنتر وزارت کنه ای همو کمپانیاش میگیریم. مثال هستای کمپانیایی که ارزان میتیا بلیت ها لیکن در مسئله وزارتش کمتر بزی با یک رئیس وزارت میشه. مثال بسیاری ها ما را زنگ میزنن میگن که مثال در اون اوجا پرسیدیم بلیت 11000 شما 11800 شما 12000 میگن. ما هم نگاه میکنیم برادرانم بود حالتهای چخل که خطون دیدن رئیس ها ادمینی چید اویا کسایی که شما میگن ارزان فروختن بلیت ها گفتن تون که ایسه تو یک ماه جداد کنیم بعد پولتون وزارت میشه. وقتی آدمایی که ایمو بلیت گرفتن رئیس ها ادمینی چید نمیدونم یک روز یا 2 روز کشید که مثال پولی همشون وزارت کردیم. ایران به نظر بگیره که هم پول ما دم چنین یک ماه دم میونه که ما همیرا بگیم چنین 2 روز ده همشون آخر ما وزارت کردیم و باقی مونده پناه الله سربلند خانه آباد باشه خودتون احتیاط کنه. وقتی یگان چی نمیگی برای مردم توجی احتیاط نرا رو دا خشان نگاه کن باشه میندارم ای همتون. سلام علیکم بچه‌ها. لار دوستورم 2016 боло ба праваи тоҷикӣ, узбекӣ, урусӣ мешавад. бе литсензия ҳама вақт дастрас карда метавонед. масъалаи доставка, гурзавоӣ, ҳар чӣ коре ки худтон дар фурсати кор мекунем ё фар надорад. аренда мекунем фақат. мақсад мошино 2016 боло як гуна бурно шонадинем. در تگش هسته ҳама вақт дастрас карда метавонед шумо дар мошин.